Ассалому алайкум бинандагони арҷманд, мухлисон ва лоқамандони футбол. Шуморо даъват мекунем ба тамошои яке аз бозиҳои даври сеюм дар мусобиқаи Лигаи олии футболи Тоҷикистон дар мавсими 2021. Имрӯз дастаи Душанбе дар майдони худ бо Хатлон майдондорӣ мекунад. Ин ду даста ёдовар мешавем ки дар соли гузашта дар ҷадвали мусобиқа ҳамсояи ҳам буданд. Дар охир вазинаҳои панҷуму шашумро бо ҳам албатта тақсим карданд ва аллакай дар даври сеюми рақобатҳо дар ин мавсим ин ду даста бо ҳам рӯбарӯ мешаванд ва бозӣ дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ дар шаҳри Душанбе сурат мегирад. خوب گذاشته شده است. بیاید سر اول به حیاتا توجه کنیم. ابتدا از دسته میزبان شروع میکنیم. فرامرز سعیدов دروازه‌بان است. رقم 1 فوتبالبازانی که در خط دفاع هستند. عزت‌الله روزیف رقم 4، رقم 23 فیروز ریزاموف، رقم 31 ایان عبدجی، رقم 15 علیشیر ارگاشوف، رقم 19 محمد ریزاموف، رقم 18 دلیر امام نظرов، رقم 55 ораз غیورов، رقم 8 فرهاد قاسموف، رقم 12 سهراب асоев و رقم 30 менчаналук леонел. сармураббии даста нозиршоҳ ризомов ба ҳисоб меравад. ҳайати захиравии дастаи Душанберо ҳам барои мо шумо нишон медиҳанд. албатта дар муқоиса бо бозии гузашта ду нафар аз футболбозони ин тим дида намешавад. хуршед дадабоев имрӯз аз шаҳри хуҷанд довари марказ аст. дар канорҳо ба ӯ масъуд раҳимов ва наимҷон мансуров кӯмак мерасонанд ки аз хуҷанд ва бобуҷон ғафуров ҳастанд. дар нақши довари эҳтиётӣ беҳрӯз муртазоев аз Душанбе мебошад. дилшод ализода нозири доварон ва комиссари бозӣ ширинҷон валиев аз Душанбе мебошанд. ҳайати дастаи Хатлонро ҳам шумо дар рӯи экранҳои телевизиони худ дида истодед. исмоилов шаҳром дарвозабон аст. футболбозони хати дифоъ равшан азизов рақами 37, рақами 23 муҳаммаҷон насков, рақами 20 хушбахт миров, рақами 19 фирдавс алиназаров, рақами 18 тоҳирҷон тағойзода, рақами 69 сафиаллоҳ назарзода, рақами 21 сорбон афғонов, рақами 10 худойдод узоқов, рақами 28 сунатулло қабул мешавад ва он барои мухлисон ҳам хело писанд аст. идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи Хатлон, боз як зарбаи дигар, аммо ин дафъа кӯшиши фирдавс алиназаров бенатиҷа аст. ва акнун муҳофизатгари дастаи Хатлон тавонист ин ҳолатро бартараф кунанд. дар ҳайати дастаи Хатлон ҳам дар муқоиса бо бозии даври гузашта як тағйирот аст. инҷо як имконияти дигар барои футболбозони дастаи Душанбе, зарба ва ҳамин тавр ҳисоб шуда мешавад. оғози рақобат ҳамон тавре ки болотар ман барои шумо ишора кардам бисёр ҷолибу диданӣ ва ҳуҷумкор аст аз ҳарду ҷониб. Хатлон се имконият дошт, аммо аз онҳо истифода накард. Душанбе бошад аз имконияти дуюми худ хело олӣ истифода мебарад ва ҳамин тавр ҳисоб шуда мешавад. менчаналук леонел ба задани гол муваффақ шуд. легионере ки таҳти рақами 30 бозӣ мекунад ва имрӯз бори аввал дар ҳайати асосии дастаи Душанбе ба майдон баромад. шумо метавонед дар ҳамон лаҳзаи такрорӣ голи задашударо бубинед ва хулосаи худро дар ҳамин маврид бароред. албатта инҷо футболбозони дастаи Хатлон ҳангоми мавқеъгирии худ ба иштибоҳ роҳ доданд ва пештар аз он вақте онҳо мехостанд аз хати дифоъ бароянд, ана ҳамин лаҳза хело хуб барои мо шумо нишон дода шуд. тӯбро аз даст доданд ва дастаи Душанбе зуд дар як аксулҳуҷум дар як они воҳид аз иштибоҳи рақиб бубинед чӣ гуна хуб истифода бурд ва барои мо шумо ҳам хаторо бори дигар нишон медиҳанд ки аз ҷониби кадом футболбоз сурат гирифт дар ана ҳамон лаҳза ва мо шумо мебинем ки чӣ гуна бозигарони Душанбе аз ин имконияти худ олӣ истифода бурданд. пай дар пай ҳар ду даста сурат мегирад ва футболбозони дастаи Хатлон бори дигар дар хати дифоъи худ махсусан дар канори рост ба иштибоҳ роҳ медиҳанд. инҷо партоби тӯб ба дохили ҷаримагоҳ, фурсати дигар, зарба ва акнун дарвозабон наҷот дод Хатлонро. шумо бубинем. на, зарбаро сурат мегирад аз сӯи Сунатулло Исмоилов, вале каме баландтар. биёед бори дигар бубинем. исмоилов зарба мезанад. аз онҳо истифодаи босамар кард ва ин дар бозии имрӯза ба нафъи онҳо кор дод. ҳамин тавр бори аввал дар бозиҳои расмии дастаи Душанбе дар рақобатҳои Лигаи олӣ дар баробари Хатлон пирӯзӣ ба даст меорад. ёдовар мешавам ки соли гузашта онҳо дар як бозӣ аз Хатлон ноком шуда буданд ва бозии дигар мусовӣ байни онҳо ҷамъбаст шуда буд. голи ягонаи менчаналук леонел ки дар дақиқаи 10 зада шуд дар ин рақобат ғолибро албатта муайян кард ва он ҳам дастаи мизбон Душанбе буд. сипосгузорем ки тӯли ин муддат моро ҳамроҳӣ кардед бинандагони арҷманд. яке аз бозиҳои воқеан ҷолиб ва диданиву ҳуҷумкор дар ҳамин даври рақобатҳо дар Лигаи олӣ бо иштироки дастаҳои Душанбе ва Хатлон сурат гирифт.
то ҷое натиҷа метавонад баъзеҳоро дар ҳайрат гузорад, аммо Хатлон аз имкониятҳои худ истифода бурда натавонист ва ин дар тақдири ин бозӣ албатта нақши ҳалкунанда дошт. Парвизи Маҳмадамин бо ҷамъи ҳамкоронам ин бозиро аз варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ воқеъ дар шаҳри Душанбе пешниҳоди шумо кардем. То дидорҳои дигар пирӯзу поянда бошед. Хайр.